асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми ҳарсолаашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва зимни сафарҳои корӣ ба шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ба масъулини соҳаҳои кишоварзӣ доир ба зиёд кардани истеҳсоли маҳсулот, васеъ намудани майдони киштзор ва боғу токзор супориш ва дастурҳои мушаххас медиҳанд. дар ин росто барои таъмин намудани амнияти озуқаворӣ дар мамлакат ба ҷои кор таъмин намудани шаҳрвандон ва барои беҳтару хубтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ аз ҳар як оила, тамоми кишоварзон, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва раисони шаҳру ноҳияҳои кишвар вобастагии зиёд дошта, барои истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ ва бо ҳамин роҳ гирифтани то 3-4 ҳосил аз мақсад дур нест. дар робита ба ин, ҳукумати мамлакат барои паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва таъмини аҳолӣ бо ғизои хушсифат 75 000 гектар заминро ҳамчун заминҳои президентӣ дар ихтиёри мардум гузошт. истифодаи самараноки заминҳои наздиҳавлигӣ яке аз воситаҳои асосии таъмини зиндагии шоистаи ҳар як сокини ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, ҳамзамон заминаи дурусти захирасозӣ барои фасли сармо мебошад. имрӯзҳо сокинони ноҳияи Лахш маданияти заминдориро риоя намуда, ҳар порча замини корамро самаранок истифода мебаранд, махсусан қитъаҳои замини наздиҳавлигии худро мақсаднок ва оқилона ба кор бурда, аз онҳо 3 ва ҳатто 4 ҳосил мерӯёнанд. ҷорӣ намудани кишти такрорӣ дар заминҳои обӣ, махсусан заминҳои наздиҳавлигӣ ва ҳарчи бештар маҳсулоти ниёзи аввалия истеҳсол кардан ба он мусоидат менамояд, ки сокинон на танҳо аз ҳосили ба даст омада худ истифода баранд ва ба бозори ҷумҳурӣ ба фурӯш бароранд, балки барои 2 сол захираи зимистона омода карда дар таххона ва чоҳҳои нигаҳдории захира нигоҳ доранд, ки ба гуфти худи онҳо маҳсулотро ҳатто фаротар аз 2 сол ҳам беосеб метавон нигоҳ дошт. дар оилаи Усмоновҳо ҳамасола аз ҳар гуна меваву сабзавот омода кардани захираи зимистона ба ҳукми анъана даромадааст. онҳо аз маҳсулоти дар замини наздиҳавлигӣ ҷамъ оварда ҳар гуна афшураву хӯришҳо, аз ҷумла аз карам, аз помидор, бодиринг, қулфинай, зардолуву шафдолу, олуча, булғорӣ, боимҷон, қаламфур ва дигар меваҷот барои зимистон захира менамоянд. дар ҳавлин ман дида истодаед, ки ба зимистон гузаронии ояндаи ҳамин сол омода ҳастам. ҳама омодагии худам аз ҳисоби заминҳои назди ҳавлигии худам ҳаст. чихел ки дида истодед, ки дар инҷа дар зарҳои шишагӣ ман мураббоҳо аз зардолу, олу, қулфинай, шарбатҳои ташнашикан ина тайёр кардам. омода ҳастам ба зимистон гузаронӣ. ҳамаш аз назди заминҳои назди ҳавлигии худам ҳастанд. заҳматҳои зиёд мекунем, ки мо аз бозор харид намекунем, чунки ҳамаш аз замини назди ҳавлигии худамон ҳаст. 100 банка захира кардам, лекин то моҳи октябри ҳамин сол ман то зарфи ҳамин шишагида мумкин то 1000 банкада ман захира мекунам. ба бозори марказӣ бурда ба фурӯш мебарорам ва ҳамин қати зиндагии худамонро ба пеш мебарам. замбури асалпарварӣ низ яке аз шуғлаҳои асосии сокинони ноҳияи Лахш ба ҳисоб меравад. онҳо аз иқдому дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи замбури асалпарварӣ рӯҳи илҳоми тоза гирифта кӯшиш менамоянд, ки дар ин самт саҳми муносиб гузоранд. Асрориддин Расулов ҳоло 60 оилаи замбури асал дорад ва аз он ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст меорад. ӯ нақша дорад, ки шумораи оилаҳои замбурро ба 100 расонад ва ба ин васила дар таъмини бозорҳои ҷумҳурӣ ба асали хушсифат саҳмгузор бошад. طولی 30 سال است که من توهای زنبورپروری را کار کرده استادم. زنبورپروری ما از میراث از پدر ماندگی، برادرم زنبورپروری کار میکنن. من همچون اویلوی زنبورپرور کار کرده استادیم. ایروی همین زنبورپروری ما رزق روزی نیافته استادیم. فرزندا معلومات عالی کردیم. ایروی همین زنبورپروری از خودمون زایتی کرده با میفروشیم. بازار مرکزی دوشنبه با بازارهای ناحیه رشت با سودا میکنیم. با باقیمانداش خیلی یاری رفیقا، مهمونا، برادرها، خیلی زندگی زنبورپرور یکی از ساحه‌های بهترین، سردرآمدترین به شمار می رود. خب ناحیه لخش اگراری که هست، ما هم چرواداری داریم، هم کشاورزی داریم، هم زنبورپروری داریم. ایروی همین زندگی رو پیش برده استادیم. این سال یک بار اصل گرفتیم. من اینا حاضر در نگهبین من 60 oila zamburay, 60 oila zamburay 12 kiloyu yakım kaçka mo asal giriftiyim. 720 kilo asal mo toza giriftiyim. Hay savdo da brovardim. Zindagim natijesi. İna bu duyum kaçkaç ina dida istode ki hay zambur بسیار خوب آرام طبیعت است. امی کار که هست زنبور چی نداره. مقصد حاضر نگاه بینش میکنیم با یک خطر
насиб карда боша хоб асалоша мегирем. Падармо 10 та дошт, 20 та дошт, бародарам 20 таи ҳамтари мо ният кардем то 100 оиларо расонем. бо як-ду кас ҷои кор мешавад, фарзандо хати нигаҳбин карда истодем. ин занбури асалпарвари ботаҷриба дар баробари он ки худ ба нигоҳубини занбури асал машғул мешавад, ҳамзамон фарзандонаш низ аз одаи ин кор мебароянд. ӯ мегӯяд ин ҳунар дар оилаи онҳо авлодист. чандин бор аз баромадҳои ҷаноб олӣ шунидагием ки барои занбурпарварро чӣ хел имтиёзот додагӣ. ҳама чиз озодем занбурпарварро. ҷаноб олӣ таъқид мекунад ки шумо истеҳсол кунед, шумо мардума таъмин кунед ба асал. мо зараам боша ба ҳамин тоҷикистони азизи худ монда ягон майда зараам боша кӯчаке мо асали худ монда истеҳсол карда бироварда истодем. бозорода ҳаст асалҳои мо. аллакай меҳмонои хориҷӣ омада буданд, аз швейсария омада буданд, аз дигар ҷоҳо омада буданд, асали моро қадр кардан, омадан дари хона худшо ҳамҷа харидорӣ кардан бурдан. шукронаи тинҷӣ, оромӣ, истиқлолият ки ина мо ози фарзандомона мо чикор кардан мекарда, тарбияи барои рост ҳидоят мекардан. фарзандора таълими тарбия битием. фарзандам касби худма гирифтагиай. ман худам касбам духтур аст, табиб ҳастам, лекин беонам ки бо ин корара мекунем мо хай ин як даромади бедарди миёнам бигем мешавад ки ин занбур кор мекунад. мо ҳамин қадр ки тарбияш мекунем, айқафош мегардем, шукрона мекунем ки ватан мо тинҷ аст, ором аст, зиндагии мо ҳамин хиши хурсандӣ қати пеш бурда истодем. соҳаи боғутокпарварӣ низ дар ноҳияи лахш ба таври чашмрас рушд мекунад. онҳо аз ҳисоби даромади боғдорӣ на танҳо зиндагии худро пеш мебаранд, балки зиёдатии онро ба бозорҳои ҷумҳурӣ ба фурӯш мебароранд ва ба ин восита дар ғанӣ гардидани бозори ҷумҳурӣ ба меваҷоти тару тоза дар 4 фасли сол саҳм мегузоранд. хоҷагии давлатӣ ба номи ҷиёнбои қамаров яке аз калонтарин хоҷагиҳои боғутокпарварӣ дар ноҳияи лахш маҳсуб мешавад. он дар майдони 160 гектар замин доманд паҳн карда навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳанда дар он парвариш мешаванд. тибқи маълумоти боғдорон, сарфи назар аз он ки имсол дар айни гулкунии дарахтон ҳаво сард омад, вале ба роҳ мондани нигоҳубини дуруст имкон дод ки онҳо боғро аз таъсири сармои шадид ва талафёбӣ эмин нигоҳ доранд. хоҷагӣ ба номи ҷиёнбои қамаров ягона хоҷагии давлатӣ мебошад дар ноҳия ки дар тавозуни хоҷагӣ 160 гектар боғҳои ҳархела аз он ҷумла себ, нок, олу, чормағз ва дигар намуди мевагиҳо парвариш мешаванд. шуғли асосии хоҷагии ниҳолпарварӣ мебошад. давоми сол аз хоҷагӣ даромади хуб ба даст меорем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, мана ҳозир вақти ҳосилҷамъоварӣ мебошад. хоб мана барои зимистонгузаронии хӯроки дурусти чорво захира карда истодем. хоб насиб бошад хай меваҳои мо ҳам баъди як моҳ пухта мерасанд ки боз тасмим гирифтаем ки ҳама бозорҳои дохилӣ ва беруниро аз меваи тару тозаи хоҷагии давлатӣ ба номи ҷиёнбои қамарови ноҳияи лахш таъминам. ба ғайр аз боғдорӣ боз картошкапарварӣ аст, хоб чорводорӣ аст, хоб занбурпарварӣ аст. хулоса ҳамаи намуди зироатҳои хоҷагии қишлоқ парвариш меёбанд ва аз сабабе ки боду ҳавои мо ба ҳамаи намуди зироатҳои хоҷагии қишлоқ тобовар аст, мувофиқ аст, ҳамаи намуди зироатҳо парвариш карда мешаванд. ин ҳама аз заҳматҳои шабонарӯзии роҳбари давлат ҷаноби олии президенти давлат мебошад ки мо имрӯз дар як фазои орому осоишта зиндагӣ дорем. шукронаи истиқлолият мекунем, шукронаи ҳамин давлат мекунем, шукронаи оромии тинҷии оромӣ мекунем, шукронаи президенти давлат мекунем ки осуда осоишта зиндагӣ карда истодем, меҳнат карда истодем. агар оромӣ набошад, тинҷӣ набошад, осоиштагӣ набошад, ҳеҷ кас меҳнат карда наметавонад. чунки ин рӯзҳоро ҳам дидем. фақат дар фикри як бурданон будему, як чӣ кор кунем, дар куҷо баҷошем ки мақсад ягон офат дамон назад. шукронаи ҳамаи ҳаминҳоро мо мекунем.
نه من نه بلکه همه ما ساکنان جماعت دهات پیلان ما شکرانه میکنیم که در چنین فضای آسوده و آسایشته زندگی داریم. شکرانه دولت، تنجی دولت هم میکنیم. шуғли дигаре ки сокинони ноҳияи лахш ба он сару кор доранд ин чорводорӣ аст. чорводорӣ низ яке аз соҳаҳои муҳими бахши аграрии тоҷикистон буда дар таъмини амнияти озуқавории шаҳрвандон нақши муҳим мебозад. сокинони ноҳияи лахш аз тамоми имкониятҳо истифода мебаранд то дар хоҷагии худ саршумори чорворо зиёд гардонанд. хоҷагии деҳқонии Шоҳназар яке аз он хоҷагиҳоест ки дар майдони 5 гектар замин картошка, гандум ва ҷав кишт намуда аз он ҳосили фаровон ба даст меорад. инчунин дар 1 гектар замин ҳамасола юнучқа кишт мекунад то ғизои чорворо дар зимистон пурра таъмин намояд. дар ҳудуди хоҷагии деҳқонии Шоҳназар 6 гектар замини корами обӣ дорам. 4.5 гектараш картошка мебошад, 1.5 гектараш ғала яъне гандум. мо ҳамино ниобин мекунем, дар вақтш об медиҳем, аз алаҳои бегуна тоза карда зиндагии худмон пеш мебарем. аз зиндагӣ зиёд мондаашо мебарем, дар душанбе мефурӯшем, бо маҳсулоти рӯзғорӣ мегирем. имсол ният дорем ки аз 350 сантиметр баланд бояд бигирем. шуғли мо чорводорӣ, чорвои шахсӣ худмон меёрем, ниговин мекунем, меҷӯшем, ширшам мехӯранд, чака мекунанд, хурд мекунанд. аз соли 2008 инҷоем мо дар ҳамҷа дар ҳамин юрта ҳамҷа омада зиндагӣ мекунем. 3 моҳ мавсимӣ 3 моҳ местем, ҳам кашка ғинишин мекунем, баъд мехемем мерем. خوراکی درشتی چهارو ذخیره میکنیم برای زمستان که بیمانی از زمستان چهارویم ساخت سالم برای در مجموع از حساب زمین به دست میاد با مبلغ درآمدی که حساب زمین به دست میاد تقریبا 70-80 هزار سومانی رو تشکیل میکنه. شکرانه از همین دولت که ما این تنج آسایش زندگی کرده، شکرانه بر استقلالت دولتی که ما رو به همین روز آورده است. جناب والی پیشوای ملت محترم امام رحمان میادوری خود رو بیان میکنه. расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ аз заҳмати софдилонаи ҳар як сокини ҷумҳурӣ ва истифодаи самараноки ҳар порча замин вобастагии зич дорад. аз ин рӯ кишоварзон ва тамоми сокинони ҷумҳуриро зарур меояд ки бо истифода аз обу иқлими ҷумҳурӣ тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ диҳанд то заминҳои қобили кишт бекор намонанд ва заминҳои бекорхобида ба кор дароварда шаванд ва туфайли риояи қоидаҳои кишоварзӣ ҳосили фаровон ба даст ояд ва дастархони мардум ҳамеша пурнозу неъмат бошад.